салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва дар канали мо ҳатман обуна шавед ва лайк гузоред, зеро ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки зуд беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо намоем. яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 5-1 аз бозгашти худ дарак дод. муҳорибаи ӯ акнун расман эълон карда шуд ки варзишгари мо Муҳаммад Наимов бо варзишгари гаитӣ Оливер Мурад рекордаш 4-0 дар вазни нимсабук 13 феврал дар Майами барои камарбанди созмони Titan FC муҳориба хоҳанд кард. хотиррасон мекунем ки нафароне дар ин созмон ғолибиятро ба даст меоранд бо ду организатсияи машҳури ҷаҳон Bellator ё ин ки UFC ро хат меёбанд ва шартнома мебанданд. пас аз оне ки хабари расман эълон шудани муҳорибаи ин ду варзишгар дар сомонаи Instagram группаи Sport in Tajikistan гузошта шуд, Оливер Мурад дар комментария чунин шарҳ навиштааст: 5-0 is already itched in time, thank you, ки тарҷумааш чунин мебошад: 5-0 аллакай дар вақташ ба ман насиб шудааст, раҳмат. ба ин суханҳои ӯ аз ҷониби Муҳаммад Наимов то ҳол ҷавобе нашудааст. ёдрас мешавем ки айни ҳол Муҳаммад Наимов дар Амрико тамрин карда истодааст. ҳарифи ӯ Оливер Мурад бениҳоят варзишгари ҷиддӣ ва пуртаҷриба мебошад ки дар 4 муҳорибаи худ дастрошна ғолибиятро ба даст овардааст. варзишгари мо низ пурқувват мебошад ва 4 муҳорибаи ғолибияташро дастрошна ба даст овардааст. хулас дӯстон, як муҳорибаи бениҳоят ҷолиб ва тамошобоб хоҳад шуд ва мо ин муҳорибаро бесаброна интизор мешавем ва ба варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов танҳо муваффақиятро таманно мекунем. то муҳорибае ки дер боз ҳамаи мову шумо интизор ҳастем аллакай рӯзҳои башумор мондааст. инам бошад UFC 257 мебошад ки Конор Макгрегор зидди Дастин Порье аст. аллакай маросими рӯдарӯи ин варзишгарон гузашт ва дар ҳақиқатам мо дар ин маросим умуман Конори дигарро мебинем. чуне ки дар видео мебинед, Конор бо ҳарифи худ аввал даст дароз карда салом мекунад ки дар ҳақиқатам ҳайратовар мебошад. хотиррасон мекунем ки муҳориба 24 январ баргузор хоҳад шуд ки ман силкаи прямои эфира ҳатман дар телеграм канал мегузорам. барои ҳамин силкаи телеграм дар комментария ҳаст, дроен дар канали ма обуна шавед ва ман дар оҷа видеое ки дар YouTube гузоштанашон мумкин нест, яъне авторская права дора, дар телеграм канали худ мегузорам ва ҳамаи шуморо дар телеграм канал интизор ҳастам. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеоҳои навбатӣ.